Салом алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Барномасоз ТВ. Бо шумо ҳастам Ҳақназаров Дамир. Дӯстони гиромӣ, дар видеои имрӯза баҳри шумо оиди ТикТок каме маълумот медиҳам, яъне ки чӣ тавр зиёд намудани обуначиҳои ТикТок, подписчикҳоро дар ТикТок мо бояд чӣ тавр зиёд намоем, аз ТикТок чӣ тавр пул кор кунем, аз ТикТок бо кадом роҳҳо пул кор кунем, бо воситаи ТикТок мо чӣ тавр, яъне ки канали Ютубу Инстаграми худро реклама намоем ва дигар имкониятҳоро дар видеои имрӯза метавонед фаҳмед. Ва боз аз ТикТок чӣ тавр видеоҳои шавқоварро скачать намуда дар профили, яъне ки дар ТикТоки худ партоем без авторский прав. Ин ҳолатҳое ҳастанд, ки мо аз ТикТок видеоҳоро скачать карда дар ТикТоки худ мепартоем. Дар ин ҳолат авторский прав мегирад видеои шуморо, яъне ки ТикТок худ заблокировать мекунад. Чӣ кор кунем мо бояд? Барои ин, дӯстони гиромӣ, воситаи як программаи махсусе вуҷуд дорад, ки без введённого знак скачать кардани видеоро дар давоми видео ба шумо маълумот медиҳам. Хуб, дӯстони гиромӣ, сабаби аслӣ дар чӣ аст, ки айни ҳол ТикТок назар ба Ютуб дар дараҷаи каме баландтар қарор дорад. Пештар истифодабарандагони Ютуб бениҳоят зиёд буданд, аммо айни ҳол ТикТок мардумро ба худ ҷалб намуд. Сабаб дар ин буд, ки видеоҳои ТикТок бениҳоят кӯтоҳ ҳастанд, 15, бахшид, 15-30 сония, яъне ки 3 дақиқа, ва дар ҳолати монтаж намудан ба худ махсус функсияҳоро дорад, ки монтаж карданро осон мекунад. Мусиқаҳоро дорад, яъне ки ҳар хел стикерҳоро дорад ва дигар имкониятҳоро дорад. Хуб, дӯстони гиромӣ, ба канали Барномасоз ТВ обуна мешавем, зангуларо зер мекунем, то ин ки аз видеои дигари мо бохабар шавед. Видеоҳои мо бениҳоят бисёртар дар мавзӯъҳои техника ва технологияи компютерӣ, ки секретҳои имо, Ватсап, Вайбер, Инстаграм, дигар оиди телефон бисёртар мешавад. Метавонед шумо маълумотҳоро дар ин канал аз худ кунед. Хоб, дӯстони гиромӣ, ба қисмати аслии кор мегузарем. Акнун ба ТикТок дохил мешавему инҷо профили ман аст. Ҳамин қадар подписчикуву лайк дорам. Чӣ хеле ки ба шумо гуфта будам, бо воситаи ТикТок мо Ютубро реклама карда метавонем. Салом, дӯстон, ба канали Ютуби мо обуна шавед. Ва барои зиёд намудани подписчик дар Ютуб, дар ТикТок мо бояд чӣ кор кунем? Роҳи осонаш ин аст, дӯстон, ба ин ҷо дохил мешавем, ба подписчикони ҳамин нафар заявка равон мекунем, яъне ки ба ҳама инҳо подписатсия мекунем, то ки инҳо моро қабул кунанд. Вақте ки моро қабул карданд, подписчикҳои мо чӣ мешавад? Зиёд мешаванд. Ва барои скачать намудани видео аз ТикТок без введённого знак бояд ин тавр корҳоро анҷом диҳем. Ба яке аз видеоҳо дохил мешавем, ба ин ҷо ба се нуқта дохил мешавем. Ссылкае ки дар ин ҷо ҳаст, инро бояд мо чӣ кор кунем? Копировать намоем ва баъдан баромада ба Хром дохил мешавем. Дар ин ҷо менависем C2S TikTok. Ба якумаш медорем скачать видео с TikTok без введённого знак дохил шуда, ссылкае ки мо копировать карда будем, дар ин ҷо вставить мекунем, ба поён дар скачать медорем, каме интизор мешавем. Дар ин ҷо Се намуд баромад. Якумаш бениҳоят хубтар аст, ба якумаш дохил мешавему видеои мо автоматӣ ба скачать меравад. Ва ин ҷо мебароем, ба галерея дохил мешавем. Яъне ки видеои мо ба галерея чикор кард? Рафт. Гиромӣ, як хабари нав. Видеои мо чӣ? Яъне ки без водяного чӣ скачать шуд. Ва дӯстон, боз дар ин ҷо боз якчанд имкониятҳои нави дигар TikTok дорад. То ки подписчикони мо 1000 нашавад, мо эфирро гирён карда наметавонем. Айни ҳол аз ман аз 1000 ки гузаштааст, эфири ман гирён аст. Начать эфир 969 нафар метавонад дар эфири мо иштирок кунад. Хоб, ин ҷо настройкаи TikTok аст. Аз ин ҷо управление аккаунтро управление мекунем. Хоб, поён меравем, сменить аккаунт, выйти, авторский прав, чӣ қадар авторский дошта бошем, дар ин ҷо чӣ ҳаст. Хоб, хулоса ки аз TikTok, дӯстони гиромӣ, ба шумо гуфта будам, ки бо воситаи се роҳ чӣ кор мекунанд? Пул кор мекунанд. Яке эфир ва дигари лайк ва дигари просмотр. Айни ҳол подпис эфир аз эфир пул дода истодааст ва лайк, просмотр дар Тоҷикистону Русияву Ӯзбекистон монетизатсия гирён карда намешавад, зеро ки манъ карда шудааст, айни ҳол кор намекунад. Фақат дар ин ҷо мо аз эфир чӣ кор мекунем? Пул кор мекунем. Хоб, дӯстони гиромӣ, боқӣ дар амони Худо бошед то видеоҳои оянда.